умарали камоло бо вуҷуди маъюби гурӯҳи якум будан барои ба по хестан мубориза мебарад. 6 сол пеш дар рӯзи 17-уми хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ таб карда ва бо таъхири 3 рӯз ӯро ба беморхона бурданд. дасту пояш аз кор монда буд ва табибон натавонистанд саломатиашро барқарор намоянд. баъди 52 рӯзе ки дар больница хоб будам, нигаҳам кардам, дигар ҷавобам дода аз госпитал. то ҳозира ман дар 6 сол шуд ки дар хона хобам муҳтоҷ. мехоҳам ки камтар кӯмаки ёрдами давлат расамада. умарали 26 сол дорад ва дар деҳаи ҳалқаруди ноҳияи ҳисор ба сар мебарад. вай баъд аз хатми мактаби миёна мехост соҳиби маълумоти олӣ шавад, вале набуди шароит ӯро ноумед накард. тасмим мегирифт ки умед дошт зиндагии баъдиашро ба тарафи хубӣ тағйир диҳад. тавона дар хизмати ҳарбӣ хизмат кунам, хизмат адо кунаму баъд дар военӣ бояд хонда тамом карда соҳиби ягон вазифаи давлатӣ шидан мехостам. хайр қисмат ҳамин ки дар хизмати ҳарбӣ мо касал бемор шудем, ина касал шудем, дигар нигаҳ накардан аз сабаби бемор шуданон 3 рӯз нигаҳ накардан мона, хайр ҳамин касалро печидем. умарали камолов мехоҳад бо вуҷуди маъюб будан дар ҷое кор карда каме ҳам бошад бори зиндагии худро аз дӯши волидон сабук кунад. мехоҳам ки дар худам ягон касб гираму ояндаи худам каме пешбарӣ кунам. дар он мактаби маъюбии группи якум барои мо ҳастанд. 2 сол шуд меравам, маро қабул намекунанд ҳеҷ. ман 6 сол шуд ки дар як ҷо хоб ҳастам, наметавонам дар як хона хор рафта. чӣ кор кунем ки мо хай ай хона камтар бироем, як ихтисос гирифта як ҷо мисол кор карда хай камтар хидмона хурсанд гирем. волидони умарали мегӯянд 6 моҳи аввал писарашон дар бистари беморӣ беҳаракат хоб буд. ҳоло шукр мекунанд ки тавони нишастан ва ҳаракат додани дастонашро дорад. иллати то ин лаҳза сиҳат нашудани писарашонро табибон дар сари вақт табобат нагирифтани умарали донистанд. иллате ки аз камбизоатӣ ва набуди ҷойи кори даромадноки наздикони ин собиқ сарбоз сарчашма мегирад. табибон мегӯянд ки дар хориҷа табобат меёбад. мехоҳам ки ҳамеам ба по бихезад. табибон бемории умаралиро полирадикулиневрит ташхис монданд. табобати ин бемориро ҳам табибон дар хориҷ аз кишвар имконпазир донистанд. табибони ҳиндустонӣ харҷи эҳтимолии табобати вайро $12,000 гуфтанд. табобати давомдоре ки волидони умарали 6 сол боз пайдо кардан наметавонанд. масъулони ҳисор ба ма гуфтанд ки ёрдам мерасонам ба хориҷа равон кардан. ҳатто ман паспорти хориҷа тайёр кардам. ҳеҷ намешавад ки ёрдам расонам. уже 3 сол мешавад ки ман интизори бародар масъулон ҳастам ки ҳеҷ ёрдамашон намерасад. умарали ягона сарбозе нест ки ҳангоми иҷрои хизмати ҳарбӣ саломатии худро аз даст додааст. ҳамасола борҳо баҳси додгоҳии латукӯб, шиканҷа ва ҳатто марги сарбозоне расонаӣ мешавад ки пайвандонашон талаби зарари расидаро мекунанд. пешниҳоди созмонҳои дифои ҳуқуқи сарбозон ва ҳам ҷомеаи шаҳрвандӣ дар мавриди барномаи мушаххаси кӯмак ба ҳамтақдирони умаралӣ то ҳол бенатиҷа мондааст. ҳатто кӯмакпули якдафъаинаи сарбозонӣ дар қисмҳои низомӣ маҷрӯҳ шуда аз соли 2012 ба маротиб кам карда шуд. ҳоло умаралӣ 130 сомони нафақаи маъюбӣ мегирад ва мегӯяд давоми ин 6 соли табобат ҳеҷ ниҳоди кӯмаки молӣ накардааст. ҳарчанд ин собиқ сарбоз барои табобат ба кӯмаки шахсони саховатпеша ниёз дорад, вале дар ҷустуҷӯи роҳе ҳаст ки мехоҳад худ ба худ кӯмак намояд.